бар асари фаромадани тарма дар қаламрави ноҳияи айни вилояти Суғд дар наздики мавзеи Қумарғи Було 3 нафар ҳалок шуданд. Ин ҳодисаи офати табиӣ дар паҳлӯи корхонаи муштараки Тоҷикистону Чин Кооператсия 19 рух додааст. 1 нафар аз ҳалокшудагон сокини ноҳияи айни буда 51 сола мебошад. 2 нафари дигар сокини ноҳияи шаҳри Нав буда 133 ва дуюме 40 сола арзёбӣ мешавад. ҳамчунин дирӯз дар километри 550 роҳи Душанбе Кӯлоб Хоруғ ва километри 31 Хоруғ Ишкошим низ чанд мавриди лағжиши тарма ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи боришоти зиёди рӯзҳои охир дар минтақаҳои кӯҳистони Тоҷикистон хавфи тармафароӣ ва сангреза вазъи мушкил дар роҳҳои мошингарди кӯҳистон боқӣ мемонад. охири ҳафта ҳаво дар Тоҷикистон 2 дараҷа хунук мешавад, ҳатто барф пешгӯӣ мешавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз аҳолӣ бо исрор дархост мекунад ки дар ин рӯзҳо аз сафар ба макони хатарноки дорои хавфи тармафароӣ худдорӣ варзида эҳтиёткориву ҳушёриро аз даст надиҳанд. хабар дар такя ба сомонаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода омода шудааст. ҳамчунин аз маркази обу ҳавошиносии вилоят огоҳ менамоянд ки рӯзҳои 13-14 март дар ноҳияҳои водии Доманкӯҳҳои вилояти Суғд эҳтимоли ба амал омадани боришоте бо шиддат дар назар аст. дар бештари минтақаҳо боришоти борон ба барф мубаддал мегардад. дар минтақаҳои кӯҳӣ омадани сел ва фаромадани тарма пешгӯӣ мешавад. дар кӯҳҳо ва домана кӯҳҳо камтар сартар мешавад назар ба водиҳо дида ки дар кӯҳҳо метавонад ки шабона то 7 градуса, дар домана кӯҳҳо метавонад ки шабона то 7 градуса, дар кӯҳҳо метавонад ки шабона то 10-12 градуса хунук шавад. аз ин рӯ аз сокинон хоҳиш карда мешавад ки дар ин рӯзҳо аз сафар ба шоҳроҳи Хуҷанд Душанбе Чаноқ худдорӣ намуда эҳтиёткор бошанд. гузориши Саид Мухтори Саиданавар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.